давоми 24 соат 87 даъват ба ёрии таъҷилӣ сурат гирифтааст. Ин танҳо дар соҳили рости дарёи Сир. Дар шаҳри Хуҷанд муроҷиати сокинон ба стансияи ёрии таъҷилӣ зиёд шудааст. Сабаб баландшавии ҳарорати ҳаво дар тобистон аст. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки даъвати кормандони ёрии таъҷилӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. Бино ба иттилои духтурон, аз байни муроҷиаткунандагон шикоят асосан бо таби баланд байни кӯдакон ва бемориҳои вобаста ба кори дил байни калонсолон ба назар мерасад. Özellikle در وقت آیر مثلا اترابلینه هست کن ایسا به هم گرم بسیارتر کن اصلا داولینه دارو بسیارتر جمع میزند ادامه کلانسول حرکت هزینه سوشان آیر چیل تقریبا 40 ساله ابلغلاش بسیارتر داولینه میکنند کن بسیارتر کودک و بچه ها اترابلینه و تمپراتوره جمع میزند چشمه تو سعی میکنه بسیارتر همه پراب بیریک به همه میکنه پشت میکنه دعوت میکنه. духтурон ва фелшерони марказ ҳангоми қабули дархосту аввал вазъи саломатии муроҷиаткунанда, шикоят оиди кадом намуди беморӣ, ҷои истиқомат ва номунасиби беморро ҳатман дақиқ мекунанд. Агар дархости сокинон бо таби баланд ва бемории вобаста ба кори дил бошад, он вақт духтурон бо либоси махсуси муҳофизатӣ мераванд. Дар дигар ҳолатҳо бошад, бо либоси муқаррарии духтурон ба сокинон хизматрасонӣ мекунанд. баъди гирифтани муроҷиати як сокини шаҳр, духтурони навбатдор зуд бо нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба назди бемор мераванд. аммо то расидан ба суроғи зарурӣ онҳо ба бисёр мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд, зеро муаммои асосӣ имрӯз ин роҳ надодани ронандагон ба нақлиёти ёрии таъҷилӣ мебошад, ки ин рафтор боиси нигаронии шахси бемор ва ҳам корманди марказ шудааст. бо чунин рафтори ронандагони дигар воситаҳои нақлиёт, бештари ҳолат кормандони ёрии таъҷилӣ зуд ва саривақт ба суроғи зарурӣ омада наметавонанд. баъдан баҳс байни муроҷиаткунанда ва духтур ба миён меояд, ки инҷо гунаҳкори асосӣ тамоман шахси дигар аст. نداده حقارت هم میکنه سیگنال میدن راه نمیدن چند دفعه میکارش میگیم آقا همین جهت مثال میافتاره کسال میگه که ببخون زدیش کرد همین آتیم رو چیه مو راه میدن نمیدن اونشان سوال داشته سه سال پیش خیلی خانه رو خیلی بدوش کن ماشین نه новобаста аз муаммову мушкилиҳои ба амал омада, кормандони ёрии таъҷилӣ ба макони дархостшуда рафта ба шахси бемор кӯмаки аввалаи тиббӣ расониданд. ба бемор тақрибан 40-45 сола баъди даъват рафта расидем. аз рӯи шикоятҳо ёрии аввалин худро расондем. ана баъди ёрӣ расондан ҳолати бемор беҳтар шуд. аммо бо муваффақият омадем. чӣ шикоят кардӣ занг задагӣ? ҳолаташ чӣ гап? шикоят асосан нотоқ ва дарди асосӣ дар қафас сина, гузариш ба мавқеи дил, нафастангӣ, нарасидани ҳаво. ҳамина буда. первый помощь аввал дар асоси шикоятҳо дарда ҳисоби ки дард ки буд, мо аввал маводҳои дардпаскунанда кардем. баъд ин кори дил ки каме меъёр изофа буд, мавод дорӯ ки ба дил вобастагӣ дорад, он ёрдам кардем. ҳозир ҳолаташон? ҳолаташон беҳтар, ягон вайаш набуд, ҳолати саломатиаш наст қамат бахш, мо гашт омадем. беморхона фиқсондагӣ? Не, беморхона фиқсондагӣ не.
мушкили дигаре ки имрӯз кормандони стансияи ёрии таъҷилиро нигарон мекунад ин набудани рақами биноҳои истиқоматии сокинон ва иваз карда дархост додани номи кӯчаҳо мебошад. духтурон мегӯянд ки ин хатогиҳо боиси дер расида омадани нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба ҷои ҳодиса ва мушкил шудани кори онҳо мегардад, зеро имрӯз аксарияти асосан биноҳои баландошиёнаи истиқоматӣ рақами бино ё худ ҳуҷраи худро надоранд. визифаи адресҳои шаҳрвандон визифа қабул мекунад, даъват мекунад ва дар вақти визиф мерим даромади падезо номератсияш номероши рақамҳои дар нест, даромади падезшон нест, даромади дарашон номерошон нест. дар вайбе масъалаи ҳамон вақт мо шабона шаби дуи шаб ё як шаб мекунем حتی عذاب میکنیم، عذاب میکشیم. خب بعضی شهروندان ها میفهمند، بعضیش حقارت میکند، بعضیش حق میفهمد. مثلا همون رو سال کمتر میکنیم، عذاب میکشیم. давоми нимсолаи аввали соли равон бошад ба стансияи ёрии таъҷилӣ дар шаҳри хуҷанд наздики 13 000 муроҷиат ба қайд гирифта шудааст. ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёдтар мебошад. духтурон ин ҳолатро ба якбора гарм шудани ҳарорати ҳаво дар тобистони имсола вобаста мекунанд, зеро гармӣ боиси зиёд шудани бемориҳои мавсимӣ гардид. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.